сатҳи об дар обанбори нобии Норак, бузургтарин нейругоҳи барқии ёбии Тоҷикистон 6 метр аз ҳадди зарурӣ поёнтар аст. ба гуфтаи раҳбарияти нейругоҳ, бо фаро расидани моҳи сеюми тобистон ҳам об то ҳол пурра ҷамъ нашудааст. Бар таҷдид ҳама ин агрегат бояд то соли 2032 ҳиват карда шавад. Аллакай мо ду агрегатро ҳиват кардем ва моҳи ноябр декабр ба пур агрегат 3 моҳи дорем. Таҷдид чӣ медиҳад? Иқтидори нейругоҳ ба 30,000 мегаватт расидагӣ буд соли 88. боди солҳои тӯлонӣ бинобар кунҳо фарқ доштан иқтидори нейругоҳ ба 2700 мегаватт расидагӣ буд. ин нейругоҳ бо 9 агрегати бузург дар ҷануби Тоҷикистон ҷойгир аст ва асосан дар давраи шӯравӣ бунёд шудааст. аз соли 2019 корҳои таҷдиди он оғоз ёфтаанд. ба ҷои агрегатҳои фарсуда таҷҳизоти нав насб карда мешавад. то имрӯз 2 агрегати нав ба фаъолият шурӯъ кардаанд. обанбор имрӯз соати 12:00 яъне мо ҳисоби бирӯзаро мегирем дар сатҳи 925 қарор дорад, яъне ки 6 метр 75 сантиметрга мондаги аст. соли гузашта яке аз агрегатҳои таҷдидшуда бо иштироки президент ба истифода дода шуд. ба гуфтаи масъулин, таҷдиди нейругоҳ бо зиёд шудани тавлиди барқ мусоидат хоҳад кард. бо вуҷуди ин, норасои об дар обанбор мояи нигаронист. дар фасли тобистон Тоҷикистон одатан барқи кофӣ тавлид мекунад, аммо дар тирамоҳу замистон камбудии нерӯ ба мушоҳида мерасад. агар захираи оби кофӣ то он замон таъмин нашавад, эҳтимол дорад ки мардум боз ба маҳдудияти барқ рӯбарӯ шаванд. худи раҳбарияти нейругоҳ ҳам 6 моҳ қабл инро эътироф карда буд. онҳо гуфтанд ки то соли 2027 ба истиқлоли комили барқ хоҳанд расид.